маркази шаҳри Исфара, шаҳре ки дар шимоли кишвар ҷойгир буда, мардумаш ба корҳои хоҷагидорӣ шуғул дошта, дар маркази шаҳр маконҳои дилфиреб қомат афрохтанд. мақсади рӯйнавор овардани мо аз ин шаҳри дилраво ба хотири варзиш ва дастпарварони номдори ин гӯшаи азизи Тоҷикистон аст. барномаи қабли мо ҳунари мушзанеро аз ин диёр васф мекард, ки бо натиҷаи 15 бурд ва бешикаст дар ҷаҳони бокс медурахшид. аммо қаҳрамони навбати мо низ чун ҳамтолораш Муҳаммадхоҷа Ёқубов бо хусусияти ҳунари болояш фарқкунанда аст. ҳамсол, ҳамтолор ва рафиқи наздики Ёқубов Асрор Воҳидов. Асрор Воҳидов мушзани маъруфи тоҷик. санаи таваллуд 20 октябр, соли таваллуд 1995, қаҳрамони ҷаҳони соли 2011 миёни наврасон, чанкарата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон, намуди варзиш бокс, қадаш 1 метру 55 сантиметр, дар вазнҳои 52 ва 56 кило дар бокси касбӣ рақибонро дар ринг истиқбол мегирад. ин даргоҳест ки Асрор ба воя расидааст. падари Асрор худ дӯстдори бокс буд ва доимо барои тарбияи фарзанд ба хусус дар пайроҳаи варзиш оро дастгир буд. дар рӯзе ки мо аз кору фаъолияти ӯ наворбардорӣ мекардем, Асрор рӯзи мавлуди писарчаашро дар як ҷоягӣ бо падар ҷашн мегирифт. аз овони кӯдагӣ вақте ки 6-7 сола буд, дар дил орзу ҳавас дошт ки ранги дигарон боксчӣ шавад. мо вайро ба залҳои варзишӣ бурдем. аввал бурдем ба футбол бурдем, лекин 3 моҳ машқ кард. баъд аз 3 моҳи футбол машқ карданаш писари акам ки чемпиони Осиё буд ҳамон вақт бокса, вай гуфт ки амаки хеле намешавад, ина мегирим бокс мебирим, ин ва шуураш ба бокс монанда ба футбол меем. баъд бурдем. ман бори аввал ба бокс омадани ман аз синни хурдсолагӣ буд. ман аз синни кӯдакӣ шавқ доштам ки бокс боксёр шавам, як чӣ шавам. аввалин баромади ман ҳамин дар шаҳри Исфара буд ки дар вазни гуфтига 26 кило баромад кардам, хурд сарак будам. ай ҳамунҷа ҷои аввала гирифта барои ман ин як стимули калон шуд ки барои пешравӣ, барои оянда ман гуфтам ҳа имрӯз ман чемпион шудам, метавонам ки бо чемпион шавам. мондем ба мураббӣ ки ҳамон вақта мураббии бокс ки Фатҳуллоҳ будам, ба дасти он кас обурда супурдем. ҳамон вақт Асрорҷон синни 8 сола буд. ин баробар омдагӣ ё ҳамсолам. хати як зананда машқ мекардам, ман ҳардуша бисёртар ҷанг намеандохтам. просто пар бокс мекард, атроботкиё ҳардуша ман эҳтиёт карда якдигариш хати сахт ҷанг намекурондам. бисёртар ҳардуш хати мусобиқаҳо мебурдем. давлати Қирғизистон, Ош ба Бишкек ба мисол Ӯзбекистон ба ҳамин дар ин ноҳияи Тоҷикистон ҳамаш бисёртар хати ҳоқилон шудагиам. то синни 12 солагиша машқ кард. қариб ки маълимаш 3 моҳ 4 моҳи маротиба як маротиба моро даъват мекарданд, мегуфтанд ки падари бузург, агар илоҷаш шавад, мо ино мусобиқае ки ноҳиявиҳа иштирок мекунад, шумо бо барояш зид нашавед. ман иҷозат медодам. дар ноҳия чемпиони чакчанкарата чемпиони ноҳиявӣ шуд. баъд вилояти Суғдо баромад кард, вилоят шуд. ҳамон соли 2009 дар як сол 5-6 маротиба чемпиони республика шуд ки дар ҷумҳурӣ рафта дар шаҳри Турсунзода доданба ҳаст, чемпион шуд. баъд аз онҷо овардан гуфтанд ки мусобиқаи байналмилалӣ тайёр мекунем, мо Асрорҷонро гирифта мебарем ба шаҳри Ӯзбекистон Тошкан бурдан. мусобиқаи байналмилалӣ буд, ба рафта ҳамонҷа омад. ман худам хаёлотам набуд ё ягон хел фикр намекардам ки бачаи ман дар мусобиқаи байналмилалӣ чемпион мешавад. дар вазни ҳамон вақта ҳеҷ фаромӯш намекунам, вазни 41-42 кило буд. ҳамон вақт чемпиони мусобиқаи байналмилалӣ шуда омад. баъд соли 2011 моҳи май мана даъват карданд ки падар, мо ин бачаро чемпиони ҷаҳон мешавад дар шаҳри Астани Қазоқистон ки дар онҷо баромад мекунад. ман ҳаракат мекунам ки ҳамина бурдан дар кор. соли 2011 шаҳри Нурсултон, собиқ шаҳри Остона, чемпионати ҷаҳони бокс миёни наврасон дар ин ҷо доир мегардид. 48 кишвари ҷаҳон барои ба даст овардани унвони қаҳрамони наврасони ин нави варзиш мушзанонашро сафарбар менамуд. миёни 500 мушзани навраси олам ҷумҳурии Тоҷикистонро 6
боксёри наврас намояндагӣ мекард. аз ҷумла яке аз онҳо Асрор Воҳидов буд, ки ӯро мебоист дар вазни 48 кило баромад намояд. асроре ки бори аввал ба чунин мусобиқаи сатҳи олӣ сафарбар мешуд, тавонист то финал бебохт роҳ ёбад. ава дар қисмати финалӣ намояндаи Россия Владислав Красношеинро мағлуб карду унвони қаҳрамони ҷаҳони боксро сазовор шуд. ин унвон бори аввал дар таърихи бокси тоҷик ҷило медод. ин ҳама кофӣ набуду худи ҳамон сол асрорро ба шаҳри лондон даъват намуданду барои ҳунари болояш дар чемпионати ҷаҳони мазкур ҳамчун боксёри беҳтарини навраси сол эълон карданд. инҷа ман ҷои аввала гирифтам ва орзуе ки дар хурдӣ доштам онҷо амалӣ кардам ва боз ҳамчун беҳтарин боксёри ҳамун аиба категория аиба дониста шудам. ин муждаи накӯ ҷаҳони бокси наврасонро ба ларза даровард. навраси тоҷик беҳтарин боксёри ҷаҳон. ҳар ду маслиҳат кардем, баъд ҳамон рӯз фотиҳа додам ки гирифта баред. ҳамон вақт рафт дар вазни 48 кило мобайни 56 давлати дунё қаҳрамони яке аз қаҳрамони ҷаҳон шуд, ки якумин маротиба дар ваи бокс риштаи бокс чемпиони ҷаҳон шуд. баъди ин ҳамчунин асрор ба қадре дар бозиҳои осиёӣ ва ҷоми ҷаҳони бокси ғайриҳирфаӣ хуб баромад кард. аммо бо гузашти солҳо асрор анқариб тарки ринг кард. мухлисон онро ҷӯё буданд. бо гузашти солҳо асрор дар мусобиқаҳои дохиливу хориҷӣ баромад мекард, аммо он қуввае ки пештар дошт ба он намебаромад. то соли 2016 дар бозиҳои осиёӣ ва универсиада дар бокси ғайриҳирфаӣ баромад мекард, аммо натиҷаи соли 2011-ро баробар намешуд. ҳатто охирон баромадҳояш бебарор буд. як ду сол се сол чӣ кардам, аз спорт дур шудам, аз зал дур шудам, барои ҳамин олимпиада баромад кард натонистам. ҳозир бо дубора баргаштам ки бо исбот кунам ки медали тилло, медали бокси ҷаҳония бо ҳамин тоҷикистон баргардонам ва худро бо ҳамчун пештара Асрор Воҳидов муаррифӣ кунам. дар ин самт боз саҳми ҳамон шарифҷон тошматов назаррас буд. ӯ дар якҷоягӣ бо маслиҳати бародар асрорро назди муҳаммадхоҷа даъват намуд. 2018 ахираш буд, соли октябр ман худам омадам, гуфтам Асрор падараш рафта гуфтам гуфтам тифамин бачатон таланту талант гум шуд остека ҳамина барам камкак тенов кунад бурад
пеш аз ман одама бурдагӣ буданд, мана Асрорро ман намедонам, нашуд. Мурасиянлар рафти синофқа бурдам, ба условия мондам ки Асрор агапан намурем, мо хел кор мекунад, ани хел кор мекунем. Маълим ки маслиҳат кардем. Мана бурдам худоваш ку мана хай сабаб шудам. Яка аввал худоё амихе сабаб шуд, ман худам бокса назденам, фанат боксаму гуфтам михе. асрор кунун ба бокси каспӣ гузашт. 18 майи соли 2019 бокси каспӣ баъди таваққуфи 4 сола ин дидор бо намояндаи Узбекистон Сардор Музафаров буд, ки аз 6 раунд иборат буд. 6 килограммов, 600 граммов. Профессиональный рекорд. 2 боя. В обоих одержанные победы. Одна победа нокаутом. Асрор Воҳидов. Его соперник в красном углу из Узбекистана, город Чинас. Ему 23 года. Рост 171 сантиметр, вес 56 килограммов, 900 граммов. Профессиональный рекорд. 5 боев. 4 победы, 2 одержаны нокаутом, 1 поражение. Сардор Музафаров. Рефери Виктор Панин. Господа боксеры, я прошу вас, опасно голову не идем, ниже пояса не бьем. Слушаем мои команды, я вам желаю удачи. Пожали руки по углам. Синий угол готовы? Капа. Красный угол готовы? Капа. Окей. Нет работы на ближней дистанции. Заканчивается раунд, опять левый в корпус. Навстречу Асрора Воҳидова. раундҳо имтиёз ба ҷониби Асрор буд ва ҳамин тариқ аз рӯи натиҷаи холҳои доварон Асрор даст боло шуд. Асрору Вохидову. Хорошая прогрессия, действительно это проходит. И хотелось бы, конечно, продолжение, наверное, для его угла. После этой двойки. Последние секунды поединка. Застаиваться очень сильно в этом раунде Музафаров. Закончен бой, мы ждем решения судей. Уважаемые дамы и господа, боксеры заслужили аплодисменты. Итак, раздельным решением судей победу одержал Асрор Воҳидов. 13 июл соли 2019 Мурод Рабаданов мушзан аз Махачкала, Россия 3-2 рекордио буд. 32 года, рост 168 сантиметров, вес 56 килограммов. Профессиональный рекорд 5 боев. 3 победы, 1 из них нокаутом, 2 поражения. Мурод Рабаданов. Возраст, рост, вес боксеров только что промелькнул на ваших экранах, друзья. И начинается поединок. Оба в стойке левшей начинают этот бой. В желтых перчатках у нас Асрор Воҳидов. В белых, соответственно, Мурод Рабаданов. В углу Мурада можно было наблюдать Заура Абдуллаева, которому предстоит в сентябре очень серьезный вызов. Бой в США. баъди чунин силсила зарбаҳо рақиб даст кашид. Хорошо, и не давать клинчевать. Вот что нужно Воҳидову. Джеб, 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 джеб и добавлять слева. Слишком активно пошел вперед. С первых минут видно, что клинча очень много пока. Здесь хорошо подловил Воҳидов соперника. Левый боковой в корпус зашел точно, но нокдауна нет, потеря равновесия просто. Пытается так выставить Асрор Воҳидов соперника на джеб, не подпускать на ближнюю дистанцию. Ну и так немножко
я бы сказал, по-спойлерски действует Рабаданов. Удары тут же приклеивается к Вохидову. Да, плотно перекрывается, мы видим, и попал. Подловил Асрор соперника. Ну, нужно развивать атаку. Слишком долго готовы. А вот это похоже на... Нет, не считаю нокдаун. И снова ключ. А время еще предостаточно в первом раунде. У нас немного поединков заканчивались пока что досрочно. Посмотрим, как будет здесь. Рефери опытнейший Роман Петров. А он пришел к наступлению. Видно, как тяжело Мураду Рабаданову. В очень простом положении Мурад. Вот апперкот. И это второй нокдаун. 4, 5, 6, 7. Очень тяжело встает Мурад Рабаданов. Очень тяжело. Да, и угол принимает решение отказаться от продолжения боя у Мурада Рабаданова. Давненько у нас не было досрочных окончаний поединков на этом вечере. И вот, пожалуйста, как заказывали. От продолжения боя угла бойца победу техническим нокаутом одерживает Асрор Воҳидов. ҳафтуми сентябри соли 2019 Давид Аганасян аз Арменистон ин навбат Асрорро дар ринг истиқбол намуд. Бокс. Начинается шестой раунд так же, как и все предыдущие. С давления Асрора Воҳидова. Он в черных трусах. 6 раунд онҳоро мебоист мубориза баранд, аммо вазчунӣ шуд. Да, правый прямой и левый в корпус. сараватшориҳон нокдауни вазнонро бурданд, вале оқибат довари марказ чунин ишора кард. Все правильно, Асрор Воҳидов. Вот он ждал этого момента. Уважаемые дамы и господа, рефери Ираклий Малазони остановил поединок на 40-й секунде 6-го раунда. Победу техническим нокаутом одержал по-прежнему непобежденный Асрор Воҳидов. Представляю вам соперников в синем углу. Аз 2 ноябри соли 2019 ин охирон рақобати Асрор буд. Андрей Федерцов чаҳорум рақобати Асрор Воҳидов дар Екатеринбург дар бокси касбӣ ба ҳисоб мерафт. 4 боя. Во всех одержаны победы. Одна из них нокаутом. Непобежденный Андрей Федерцов. Показывают нам возраст, рост и вес боксеров. Есть преимущество в росте у Асрора Воҳидова на 7 сантиметров и на 7 лет он моложе. Но нужно отметить, что в углу у Андрея Федорцова Игорь Лепихин.
баъди сипари гаштани 2 раунд кори асрор норавшан мемонад. охир дасташ рад бардошта буд. Ато ва Шарифҷон дар анҷоми раунди дуюм чунин мегӯяд. вақте ки Асрор Воҳидов бокс мекард, ҳамин тренераш ба ҳамин Шарифҷон ба як калима гап зад. баъди дуюм раунд дастам тамом гуфт. ман ҳамина аз телевизор гӯш карда шунавидам ки ин чӣ хел шуд ки дасти вай тамом. ман гуфтам дасташ тамом шуда бошад, дигар бокс намекарда бошад. лекин вай бинам ки бугашта боз сеюм раунд биромад. ҳамун дасти шикастаги гати ҳамун мусобиқа буред. сони баъд аз он ки омад Исфара ба ман гуфтам ки чӣ хел шуд? ҳавай дасти ман шикастагӣ. дидам ки дар ҳақиқат дасти шикастагӣ бин печ ҳамин хел гаштааст. ҳамин кати бокс карӣ? Вай гуфт ки ман ҳам кати бокс кардам. пешанки адом кунем. вале нанг, номус ва ҳисси ватандорӣ асрорро ба таслимшавӣ намебарад. баръакс талошаш баҳри пирӯзӣ. Итак, у нас третий раунд. Сделали внушение Асрору Вохидову в перерыве между вторым и третьим раундом. Я знаю, что в последнем бою он повредил руку, ударную свою левую руку. Ну, я желаю ему хорошо ее восстановить. Я знаю, что он лечился. Ну, на данный момент пока не знаю, вылечил он ее до конца, не вылечил. Но если до конца не вылечил, значит, надо продолжать лечение, потому что у боксера, ну, руки – это его рабочий инструмент. Хороший эпизод для Федорцова был, но затем достал его Вохидов. А по итогам боковым. Совсем близко у нас концовка боя. Оба чувствуют это, оба активизировались сейчас. В атаке Асрор Воҳидов. Хорошая серия. Попадание на прямых ударах. Хорошо проваливает соперника в концовке Федорцов. Ждем решения судей. Итак, в этом бою победу единогласным решением судей одержал Асрор Воҳидов. планомо 3 бой кардам буд. соли гузашта Асрор буд, 4 бой шуд уже. Последний бойшам буд, дидид якум раунд дасташ шикаст. Далши 5 раунд зад. Худо шукр мана дастгириҳо шуд созид. аввал набуд, ягон хел дастгирӣ набуд, ягон хел ман худам кор мекардам, худам хашола мекардам, хекар мебурам. Дем ози мана худо шукр мана ин якай фурқата мана клуби Ҳоҷи Шариф қош достем, худо хоҳад мана насиб бошад. Аку дальше больше мегӯм проша ҳамин хел дер. қариб 40 сол муаллимӣ кардам. ман ҳамин шогирдоя Маҳмадхоҷа Ёқубову Асрор Воҳидова дер боз мешиносам. вақте ки ман баъди касалӣ беморӣ омадам, якумин бор ҳамина омада мана хабар гирифтам. бисёр ман хурсанд шудам ки чӣ ки набошад аз Русия омадан баъди ҳамин хел мусобиқаҳо, лекин омада мана хабар гирифтам. боз дили ман ба тамоман як ҳиссиёт нисбати онҳо пайдо шуд ки ҳар бор ки онҳо ҳамин ба бокс мебароянд, назарам ба ман худам дошта наметавонам. назарам ба ман ҷои инҳо ба бокс кирестодагӣ бошам.
форқаҷон деҳқонов нафаре ки дӯстдори бокс буда ҳамеша дар ҷодаи сафарбарӣ ҳам Асрор ва ҳам Муҳаммадхоҷа самгузор аст. аракай ба ҷуз аз сафарбарии онҳо ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, маркази машқварзӣ ва дигар иншоотҳои варзиширо ба хотири рушду равнақ ва ҳавасмандии мушзанони ин диёр бунёд мекунад. атолоре ки Асрорро бо Муҳаммадхоҷа бо ҳам ба тамрин меорад, ана ҳамин маконест ки дар осоишгоҳи Зумрад ҷой гирифтааст. роҳбарияти осоишгоҳ аз ҷузтарин имкониятҳо истифода бурда барои ин ду чеҳраи тоҷик ва пайравони онҳо шароит муҳайё мекунанд. охир ба хотири онҳо борҳо суруди миллии Тоҷикистон садо додаасту парчами кишварамон болафшон шудааст. ду муштане ки зодаи ин гӯшаи Тоҷикистон буда дар бокси касбӣ ба қодаҳои баланди варзишӣ гом мегузоранд. муҳим гомҳои бебохт. аракай Асрор дар якҷоягӣ бо Муҳаммадхоҷа бо роҳбари Шарифҷон роҳ ба Амрико доранд. онҳо мақсадашон бокси тоҷикро дар ҷаҳон тавассути ҳунари арзишманди худ нишон додан аст.